саноат яке аз соҳаҳои калидии иқтисодии кишвар ва тавлидкунандаи асосии неъматҳои моддӣ ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи дӯстӣ ба ин соҳаи сердаромад таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардида, сол то сол корхонаҳои нав бунёд меёбад. корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсилу яке аз корхонаҳои бузурги саноатӣ дар ҳудуди ноҳия ба шумор рафта, соли 2014 дар масоҳати 10 гектар бунёд ёфтааст. корхонаи мазкур бо технологияи муосири коркарди пахта таъмин гардида, баҳри беталаф захира намудани ин ашёи пурқимати стратегӣ амборҳои махсус бунёд намуданд, ки барои нигаҳдории маҳсулоти тайёр мусоид мебошад. айни замон дар ин корхона 100 нафар сокини маҳаллӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисони чиноӣ ба коркар ва банду басти пахта машғул мебошанд. корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсилу имкон дорад, ки дар як шабонарӯз зиёда аз 300 тонна ашёи хомро коркард намояд. корхона бо муосиртарин таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз гардида, дар ду баст бо фарогирии зиёда аз 50 нафар корманд фаъолиятро ба роҳ мондааст. воқеан ҳам рушди бо суръати саноати кишвар ва пешрафти бахшҳои дигари иқтисодиёт заминаи мусоид фароҳам оварда, нуфузу мавқеи кишварро дар арсаи байналмилалӣ устувор менамояд. амарӯза мутахассисони корхонаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсилу баҳри рушди саноати кишвар тадбирҳои муассир андешида барои хоҷагиҳои гирду атроф ва таъмини заминҳои хоҷагӣ бо тухмиҳои хушсифату серҳосил дар дохили корхона озмоишгоҳ бунёд намуда, ҳамаи тухмиҳоро аз санҷиш гузаронида барои мавсими нави кишт омода ва захира менамоянд. мутахассисони корхонаи мазкур кӯшиш ба он равона месозанд, ки тухмиҳои ба минтақа мутобиқро муайян намуда ба гирифтани ҳосили баланд ноил гарданд. иқлими ноҳияи дӯстӣ барои нашънамои ҳама зироати техникӣ аз ҷумла пахта мусоид буда, ҳамасола кишоварзони бо таҷрибаи он дар майдони ҳазорҳо гектар кишти пунбадонаро ба роҳ мемонанд. мавсими ҷорӣ масъулини корхонаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ҷунтаи хатлон синсилу дар майдони умумии 4000 гектар кишти пунбадонаро бо усули зери плёнка ба роҳ монда, айни замон ба ҷамъоварии ҳосили он машғуланд. дар шароити кунунӣ, ки тағйирёбии иқлим ба нашънамои зироати гуногуни кишоварзӣ таъсири манфӣ мерасонад, мутахассисон кишти зери плёнкаи пахтаро ба манфиати кор медонанд. чиниши пахта дар хоҷагии мазкур тариқи техникаҳои пуриқтидори соҳа ба роҳ монда шуда, аз ҳар гектар замин то 60 сентнери ҳосил ҷамъоварӣ намуда истодаанд.